Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо беҳтарин новинка, духтаро, беҳад бисёр бор получать кардем. Пеш аз сар кардани видео компанияи Фаберликро барои шумо тавсия медиҳам. Хоҳарамон Дилрабо дар компанияи Фаберлик, яъне кор ва фаъолият мекунанд. Духтаракҳои мо аллакай чанд группа, группаҳо ташкил шуда, яъне ҳамроҳ бо дастгирии якдигар, яъне дар компанияи Фаберлик мана кор кардастанд. Барои мо, ҳамаи мо аллакай маълум компанияи Фаберлик чӣ хел компания. Пешвақтҳо косметикаҳо буд пешвақтҳо, ҳозир бошад, аз тамоми намуд, яъне чизо буровардагӣ: либос, доруҳои шифобахш, яъне бисёр бисёр чизакҳо, яъне дар ин компания харида метавонед. Кастрюль, яъне барои кухня, ҳама намуд, яъне чизакҳое, ки дар Фаберлик аллакай ташкил шудааст. Метавонед, яъне кор ва фаъолият кунед. Номерои Дилрабобону дар рӯи экран, метавонед номеро занг занед. Шумо ба тариқи онлайн кор кунед, нол, яъне мефаҳмонанд, чӣ хел кор мекунед, чӣ хел пул кор мекунед, чӣ хел звания ҳо мебуроед. Барои шумо ҳамаша пурра фаҳмо мефаҳмонанд. Бисёр занҳо хонашин мехоҳанд, яъне кор кунанд мехоҳанд, яъне хел бисёр занҳо якдигария дида ҳавас мекунанд, ки ваҳоям ба қуллаҳои баланд бироянд ёки кор кунанд, шиносо пайдо кунанд, дӯсто пайдо кунанд. Бисёр духтаро хай хона бишита, аллакай рости дилошон гирифтагӣ, мехоҳанд кору фаъолият кунанд, дӯсто пайдо кунанд. Марҳамат, занг занед ба номери рӯи экран буда. Ба шумо дар компанияи Фаберлик, яъне кор кардан бо усули нав мефаҳмонанд. Марҳамат, духтаро, новинка ҳои нигоҳ кунед. Як дунё новинка, бисёр бисёр бор, духтаро, як дон, дудон, чордон, панҷдон не, размеро, размеро, ҳама размеро, 10 штук, 20 штуки овардагӣ, барое ки сезони аллакай куртои духнит ка. Нигоҳ кунед, тамоми ҷо курта зер шуда пафтагӣ. Ин рости балкон зер кардаги, духтаро. Куртаҳо беҳад бисёр, расцветка, намуд намуд, не, либосако намуд ди сатр. Инҳо жемфиро, мана жемфиро, намуд намуди чизако ҳаст, духтаро. Материалҳои нигоҳ кунед, чӣ хел материалҳои хушрӯ. Ҳозира, яъне осенний, летний пошако беҳад бисёр. Хай, рости либос получать кардем, тамоми намудаш, короткий, длинный, чӣ хел форат шумо ба ҳаст, анамин намудако получать кардем. Ҳозираш ба, духтаро, фақат сураташ мондам, аз сабаби ки нигоҳ кунед, бор чӣ хел бардак. Хостам камтар, яъне ҷобаҷо кунам, баъд, яъне видеои живой мекунем, иншоалло. Ҳозираш ба марҳамат кунед, ҳамаш анми рӯи экранангӣ ҳаст наличие ба размерҳо 42 то 48. Духтаро, куртои дарозакак инҳош нигоҳ кунед, пешкои замок, материалаша нишон додам. А пеш чӣ хел буд? Сабукак барои хонупошак, кӯчапошак, барои духтаракое, ки аз 13 солаям ҳаст, духтаро, аз 13 сола духтаракоям ҳаст. Либосҳои мешудагиҳомо барои духтарчаҳои майда. Ҳама намуд расцветка ҳое, ки рӯи экран ба мебинед, яъне наличие ҳаст барои фурӯш, духтаро. Размерҳо рӯи экран ба, нархҳош рӯи экран ба. Доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Мо дар шаҳри Новосибирск. Бисёр рӯмолҳоям омдагӣ, сатракҳоям намудаш омдагӣ, иншоалло, видео мешавад рӯзҳои наздик. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветка маъқул, скриншот кунед, партоед, доставка мекунем тариқи почта. Анамин намудакҳоям ҳаст, духтаро, беҳад беҳад. Мана нигоҳ кунед, бисёр бисёр, рости бисёрша инҷо ба мондагӣ не, то ҳамин донистама, яъне чӣ хел чиз буд, данаша мондам, лекин бисёр бор, бисёр. Ё куртаи калон, духтаро, то 54, лекин нархаш 1500 рубл, духтаро, беҳтарин нарх. Ин куртаи размерҳои калон то 2000, яъне фурӯхта мешавад, лекин барои шумо 1500 рубли. Инҳош бошад, то 50 мегирад, размераш камтар, большой мерка, то 50 мебиёд. Пешаш замок дорад, хел сабукад, материалаш лапша, материали лапша, ягон чи намешавад, духтаро. Шушта шушта мепошед, рӯи хона пошакам кунед мешавад, кӯча пошакам сабукак кунед мешавад. Аҷоибол, сабукаки нағз, духтаро, беҳад бисёр получать кардаги мо. Размерҳо ҳамаш ҳаст, духтаро. Размерҳо, масалан, бисёр бисёр, ҳар як размер ҳашта, 10 таям ҳаст, барое ки мо бори бисёр гирифтем. Ман тани моделба нигоҳ кунед. Як чиз назар багиред, ки қади духтаро баланд, 1,70, 75 қади моделако. Духтаракое, ки қади 1,60, 65 мепошанд, яъне қадошон ҳастянд, инҳо аз зону поин меистад 100%, барое ки инҳо қади духтаро беҳад баланд. Моделҳо қадаш 1,70, 75. Расцветкое, ки рӯи экран мебинед, наличии аст. Ҳама расцветкаҳош ҳаст барои фурӯш, духтаро. Нигинакош ягон чи намешавад, духтаро. Материали лапша мустаҳкам. Барои баҳорпӯшак, аввали баҳорпӯшак беҳад удобный. Барое ки хай бисёр боронгарӣ, тагои полой, хай куртаи дароз бисёриҳо ба бачадоракҳо ба рости мегӯянд, мо ба неудобно, барое ки бачаҳои майдаги хай садик мераванд, кӯчамон буруанд, дароз лой борон ба гуфтам, мо бачаҳои майдадор ба, яъне короткий қити брюкаш сабукак абҷирак барои мо куртаи, яъне короткий бисёртар шавад гуфта, духтаро хай связь мекунанд. Барои ҳамин основной мо куртачаҳои короткий қати брюкаш овардем, ки барои шумо занҳо ҳамаш пафтагӣ хушрӯ меистад. Куртаҳои инҳо микровелвет, хел куртачаҳои хушрӯ, 1500 рубли. Бо инҷа жемчуг доракаша, ин намудакаш, инҳоям 1500 рубли, духтаро. Куртаи хай вечерний гӯема мешавад, масалан, аввали баҳор ба пошид кард, масалан, колготка мехай, брюко ки ме хай, ки чӣ хел форат мепошад, рости гап. Лекин инҳо дарозак ки хушрӯ, духтаракҳои қадпастба бо инҳо куртаҳо дароз мешавад, мумкин дарози дарозам шавад, барои духтарчаҳоям мешавад, аз 42, 44-аш барои духтарчаҳоям мешавад. Куртачаҳои скромный, ки нағзакак, микровелвет, сабукак. Инам ду-се намуд расцветкашай. Ҳоло бо живой видео мекунем, духтаро. Ҷиба ҳаст, яъне куртаҳои инҳо спортивный материалаш, двухнитка, неки новинка. Аҷоибот материалаш хушро, духтаро. То 52 мегирад. Инҳо стандартне, лекин то 52, 54 бам тора меяд, барои ки инҳо кушодакак, барои занакҳои калонсол аҷоибот беҳтарин. Бе капюшон, скромный як, остинакош манжет, манжет, резиновый манжет, брюкош васеяка ки хушрӯ духтагӣ. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветкош маъқул, скриншот кунед, партоед номерои имо, ватсаби ман рӯи экрана. Доставка тариқи почта. Қадаш неки ба дараҷаш дарозаки хушрӯ, на короткий азону поён не. Масалан, ми куртаҳои дароз мегӯем, камтар кӯтатар меистад, ана мехе меистад тани одам ба. Спортивный чой манам хе скромный як, бе капюшон, хе современный, духтаро. 42 то 52 ҳазор рубли нархаш. Ду намудан ми расцветкашай, духтаро. Скромный як, нигоҳ кунед, культурнича. Бо манам хе спортивныйҳо ҳай. Чор расцветкаша, материалаш двухнитка турецкий, 100% двухнитка турецкий материалаш. Анхе сохту намуду духташ, духтаро. Ми сиёша мо худамо поштагӣ, духтаро. То ҳозирам бошам ман анамин сиёша, лекин рости гап, сеюм сол аст, ки мепӯшам. Ранги джинсовиш, духтаро, коричневый, хаки, ҳама расцветка, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст барои фурӯш. Размера рӯи экран ба, ки ба кадом расцветкаш маъқул, яъне размератон қати нависед, партоед имо, ватсаби ман ба. Доставка тариқи почта, яъне равон карда мешавад. Одамое, ки дар шаҳр Новосибирскаянд, омда дида пеш почта, яъне харидорӣ мекунанд, марҳамат, нависед номерон ба, адресҳое метиҳам, омда дида почта, яъне харидорӣ кунед пеш. Ҳамин намуду сохта дохташ. Духтаре, ки куртаи дароз мебошад. Инҳо қати брюкаш, курта худаш не, қати брюкаш 2000 рубли, то 50 размера, духтаро. Аз 44 то 50 размер. Нархҳо 2000, материалаш двухнитка турецкий. Поинои брюкаш манжет. Куртаҳои инҳо, яъне номаш Прада. Поплини Прада, пешкош замок. Анамин духту намуду сохташ, духтаро, размери аз 44 то 50. Лекин кушодак, хеле замокдор, хеле моддаш фасона шуда, материалаш Прада, оба намедарод, духтаро, бенур намешавад. Материали Прада ҳамаи мо медонем, материали сабука, ки хуш ранги поплино, лекин бенур намешавад, оба намедарад материал инҳо. Ҳамин духту намуду сохташ биёд, ман ба духташ, тарзи духташ маъқул шуд, барои ҳамин ман ҳамин, яъне моделкҳо гирифтам. Марҳамат кунед. Ҳамин духту намуду сохту, яъне либосакҳои мо. Доставка тариқи почта. Доставки мо якта либос 350 рубл доставка пулӣ. Расцветкашам аст, духтаро. Бо инҷо ба ҳаст размерҳои калонам овардем то 56, духтаро. Прада ина 1800 рубли. Ду намуд расцветкаш аст. Бо ҳамин хел тасмадоракҳо, инам Прада 1600, то 50 размерҳо. Лекин поинаш кушод, кушоди хушро. Расцветка ки рӯи экран мебинед, яъне наличии ҳаст барои фурӯш. Инҷо ба ҳаст бо хел турецкий ҳо гармошка такашанда подкладка шай маҳкам, яъне то остиноша. Двухнитка инҳо шанел, двухнитка намуд расцветка мо ҳаст. 1800 рубли, духтаро. Беҳад материалаш хушроне ки намеҳоям. Вале иншоалло бо живой видеоям мекунем. Расцветка ки рӯи экран мебинед, тамоми намудаш наличии ба ҳаст. Сари видео дидед, ки чӣ хел бор бисёр буд. Киртоқи костюмаш 2200 рубл то 54 ҳаст наличии ба. Курташа остинаш дароз, духтаро. А болош яъне костюмаш кожа. Курта қати костюм 2200, беҳтарин нарх, духтаро. 1800 рубл қати сатраш курта. Стандартный то 52 торим гирад. Анхе костюмҳои дароз овардем 2000 рубли. Арои ду намуд расцветка ш ҳаст, сиёҳ ва коричневый, духтаро. Ранги ҳиҷоб мепӯшед. Аболи яъне киртаотон, либосатон костюм, болош кожа, поинаш микровелвет, духтара. Аҷоибот фасони хушрӯиҳоям. Капюшонка дор. Худам ҳамту сиёҳшо пошта дидам, лекин тамба зебанда ҳамту пошта дидам, беҳад сабукаки нағз. Ромолако омдагӣ, новинка ҳо омдагӣ, ҳамин намудако 600 рубли расцветка ҳамаш ҳаст наличии ба, духтаро. Инҷо баъз куртаҳо барои ҳоҷиҳо гирифтиян, барои пӯштан гирифтиян, духтаро. Аҷоибот хушрӯ меистад тамба неки рости алкай чандум бор, сеюм бас ки бор ки балчанд кунам. Барои ки яктошон гирифтан чанд кас мо маъқул шуд, духтаро. Материалаш лапша кушод, ягон ҷотон наметовад. Мехоҳед танатон ба ҳамихел свободный хушрӯ меистад. Кокетка пушташ ранги кокетки худомо, тоҷики худомо дохтагӣ. Пушташа нигоҳ кунед, ранги кокетка. Размеро большой мерка, духтаро. Размеро большой мерка. На кокеткашу посадкашу бинед, лекин танаш аҷоибот пафтагӣ хушрӯ меистад. Ранги зелёныйш размерош 42 фақат, духтаро. Расцветка ки рӯи экран бинед, живой видео кардагӣ ҳамаш ҳаст наличии ба, духтаро. Доставка мекунем тариқи почта. Материалаш аҷоибот, беҳтарин. Занҳое ки гирифта поштагӣ медонанд. Бисёр бо заказ кардагиҳо, анми либосакҳо пурсидагиҳо, марҳамат кунед. Наличии омдагӣ, яъне успеть кунед. Бисёр хай, бисёру бисёр омдагӣ не. Марҳамат, яъне ҳаст ҳозир ба наличие. Метавонед манекеланги нигоҳ кунед, 42 ча пафтаги хушрӯ истодааст. Намин сохту намуди духти яъне либосакомо. Скромный духтагӣ ки ҳамихел одами поштагиро танаш ба қолаб ҳамихел мешинад, одам ба зебанда ки рости бовар кунед, беҳад зебанда. Тани модел ба. Одамои фарбиякам полный маҳкам мекунад. Бисёр мо ки ин мо ба ва ёки болоҳо тори намебиёд, поиномо тори намебиёд. Не, ин 100% танатон ба мехел озод пафтагӣ меистад. Ана мебуд имрӯза видеои мо. Иншоалло боз яъне живой видео мешавад. Боқӣ саломат бошед. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.